агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон хабар дод ки тафтиши парвандаи Фаридун Мирзоев, духтури ҷарроҳи шуъбаи дармонгоҳи шифохонаи марказии ҳарбаи қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон анҷом дода ба додгоҳ фиристодааст. маркази матбуоти агентии зидди коррупсия гуфт, Мирзоев Фаридун Мунавварович санаи 2 июли соли 2020 аз модари Сарбоз А. Шаҳрванд Б. барои додани хулосаи номуносиб ба адои минбаъдаи хизмати арбӣ маблағи 20 000 сомонӣ таъмин намуда, аз ин маблағ $1000 ва 2000 сомониро пешакӣ гирифта, боз оварда додани боқимонда 8000 сомониро талаб намуда, санаи 22 июли соли 2020 Мирзоев Фаридун Мунавварович пас аз гирифтани маблағи 8000 сомонӣ аз Шаҳрванд Б дастгир гардида, маблағи мазкур аз ӯ ҳамчун далели шайъӣ мусодира шудааст. Фаридун Мирзоев бар асоси қисми 1 моддаи 324 кодекси ҷиноятии Тоҷикистон бо гирифтани мукофот бо роҳи тамаҷҷуҳӣ айбдор мешавад. ба ӯ бар асоси ин банди қонун ҳамчун ҷарима ба андозаи аз 500 то 1000 нишондиҳанда барои ҳисоб аз 30 то 60 000 сомонӣ ва ё 2 соли ҳукми зиндон таҳдид мекунад.